салом ба ҳамаи шумо дӯстони азиз ва бонувони гиромӣ қадри мо. Ба сами тамоми бонувон ман як корро эълон карданӣ ҳастам ки он бонувоне ки мехоҳанд дар хона нишаста кор кунанд ва он донишу духтароне ки мехоҳанд баъд аз дарс маблағ ба даст биёранд ва умуман он нафарне мехоҳанд ки аз ширкати Фаберлик маҳсулот харидорӣ намоянд бо нархи арзон ва он нафарне мехоҳанд дар ана ҳамин ширкати Фаберлик кори худро пеш баранд, барои шумо Шаҳноза Бону кӯмак мерасонанд. Ман рақамҳояшро дар зери экранҳои шумо мегузорам. Занг бизанед, нависед. Регистратсия кардан ва омӯзиш бепул аст, яъне ройгон аст. Шумо метавонед бо ин кор дар ширкати Фаберлик ҳам пул ба даст биёред ва ҳам тӯҳфа ба даст биёред ва ғайр аз ин тамоми маҳсулотҳоро метавонед ки бо нархи арзон аз ана ҳамин апаи Шаҳноза Бону харидорӣ намоед. Ба ҳамаи шумо муваффақият мехоҳам барои кор. Худованд ҳамеша нигаҳбонатон бошад. Хайр. Toki basarım doğrum ranga kış gulobi Sayne kenama verem peşiyori gulobi Toki basarım doğrum ranga kış gulobi Sayne kenama verem peşiyori gulobi Dar dil khona kaday mara avara kaday Apayo Sami, हम नोलाफ तलाव त्याग करू काय की नाही रामात आपा